тасаввур кунед, шумо танҳо бо роҳи кӯҳзор қадам мезанед ва дар гирду атроф ҷон нест, шумо ва боду сангҳо. ва ногаҳон касе пайдо мешавад бо либоси сафед, ки рӯяш намоён нест. вақте шумо як лаҳза чашматонро мепӯшед, вай нопадид мешавад. салом дӯстон, бо шумо ҳастам ман Тачфликс. видеои имрӯзаи мо дар бораи зане мешавад ки ин ҳодиса дар Тоҷикистон рух додааст ва бисёре аз шумо аз ин ҳодиса бехабаред. барои ҳамин бо мо бошед ва мо бошем барномаро сар мекунем. дар районҳои баландкӯҳҳои Помир, махсусан дар райони Рӯшону Шуғнуни Тоҷикистон, ин ҳодисаро дар бораи зани сафедпӯш ё ин ки ӯро бо номи сафедгиник медонанд дар ҷои аввал меистад. Сафедгиникро бо маънои аслияш ин зани сафед мебошад ва ин ҳикоя воқеияти аслӣ дорад, ки симои ӯро дар бисёр деҳаҳо ҳамчун як персонаже, ки ҳама ӯро мешиносад, муаррифӣ аст. далелҳои пайдоиши ӯ гоҳ-гоҳ бо шабоҳати аҷибе такрор мешавад. вайро дар роҳҳои кӯҳсор шабона бисёртар дида мешавад. дар танҳоӣ вақте худро намоён кард, аз ҷояш намеҷунбад ва тибқи ривоятҳо бар шумо наздик намешавад ва намуди зоҳирияш бошад қомат баланд аст ва дар тан либоси сафед дорад, рӯяшро дида намешавад ва ё ин ки дар рӯяш румоли сафед дорад. машҳуртарин ҳодиса дар соли 1980 дар ноҳияи Ванҷ бо марде рух медиҳад, ки марди шабона аз кадом ҷашне бармегашт ва бо ӯ рӯбарӯ мешавад ва аз ҳуш меравад ва ӯро саҳар аз роҳи ҳамон деҳа меёбанд, ки беҳуш хоб аст дар байни роҳ. пас аз ин ҳодиса ҳамон мард бемор мешавад, яъне ки нобино ва гунг мешавад ва духтурон дар он вақти ягон осеби ҷисмонӣ пайдо накарданд дар бадани ӯ. ҳуҷҷатҳои тиббӣ нигоҳ дошта нашуданд, аммо ин ҳикоя то ҳол гирди забони мардум давр мезанад. фолклоршиносон бар ин надаранд, ки шояд ин тарс аз табиат аст, махсусан дар шаб кӯҳистон, ки ҳар гуна садо ва сояҳое, ки ба ҳар гуна чиз монанд аст, метавонад боиси воҳимаи мардум шавад. бояд инро қайд кард, ки ин афсона нест ва шавқоварам нест. намуди ин сафедпӯш як қисми этнографии Помир мебошад ва ӯ пурра омӯхта нашудааст, вале дар бораи ин тамоми мардуми он ҷо медонад ва рӯзномаи Азия Плюс ҳам бохабар аст. академияи илмҳои Тоҷикистон бошад ин ҳодисаро ба қайд гирифтаанд. худи ин ҳодиса ҳеҷ гуна ҷазо ва лаънат нест, балки як огоҳӣ аст. сокинони маҳаллӣ, махсусан пиронсолон, барои бо сафедгиник вохӯрӣ кардан маслиҳат намедиҳанд. ба гуфтаи мардум, шумо наметавонед ӯро ба чашмонаш назар кунед, наметавонед ҳатто гап занед ва роҳ гардед. шумо бояд саратонро пас карда ба қафо гашта дигар ба пасатон нигоҳ накунед ва сураи Ёсинро бихонед. ин сура ҳимоятгари шумо мешавад ва 40 рӯз бояд ба он роҳ барнагардед. мусафедон мегӯянд, агар баргаштӣ, балоро интизор шав. дар бораи вохӯрӣ бо сафедгиник бисёртар мардуми ноҳияи Шуғнун, Ванҷ, Ҷазгулем, Паткан вомехӯранд. онро аксар вақт дар роҳе, ки тарафи қабристон ё мазорҳое, ки кӯҳна шудаанд, вохӯрдан мумкин аст. ин яке аз нишонаҳое аст, ки ҷинҳо ва рӯҳҳо дар ин гуна ҷойҳо бисёртар зиндагӣ мекунанд. дар баъзе деҳаҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шабона номи ӯро ба забон намеоранд, ки ӯ метавонад пайдо шавад. ба монанди ҳикояҳои фарҳангҳои дигар давлатҳо, ба монанди Крававай Мери, яъне мерии хунолуд мебошад. лекин ин як нуқтаи худро дорад, ки ӯ дар ҷойҳое, ки одам бисёр аст, пайдо намешавад, ҳамеша дар танҳоӣ пайдо мешавад. чунин ақида вуҷуд дорад, ки ва на танҳо ба касоне ки хоб ва ё ин ки бемор ҳастанд ё ин ки шикасти роҳӣ доранд пайдо мешавад. баъзе муҳаққиқони фолклори Помир қайд мекунанд, ки сафедгиник шояд яке аз намунаи пойкалон, ки инро дар хориҷа бо номи Бигфут мешиносанд, бошад. лекин охир ин ба ҳайвон монандӣ надорад ва ягон сурати зиштам нест. лекин мардум аз он ҳамчун як нафаре, ки либоси сафед дорад, метарсанд. мардум ӯро касе, ки ба чашм нигоҳ мекунад, не, балки бо ҷонаш менигарад меноманд. баҳре аз шоҳидон иддао мекарданд, ки ҳузури вай аз ҷиҳати ҷисмонӣ эҳсос мешуд, на ҳамчун садо ё рӯшноӣ, балки ҳамчун коҳиши ҳароратангӣ дар қафаси сина ё фишори шадид дар сар. ин ҳодиса на бештар аз сония давом мекунад, аммо ба ҳар касе, ки бо ӯ рӯбарӯ шудааст, як хел буд. ин далел дар ду рӯзномаи саҳрои мардумшиносон аз солҳои 1990 сабт шудааст. нашр нашудааст, аммо дар бойгонии пажӯҳишгоҳи шарқшиносии Тоҷикистон зикр шудааст.
як мушоҳидаи дигар буд, ки ҳангоми пайдоиши он ҳайвонҳо, яъне сагҳо ва мурғҳо садо намебароварданд. Баръакс, ҳайвонот оромона рафтор мекарданд, гӯё фалаҷ шуда бошанд. ин аломати зуҳури он аст, пеш аз оне ки инсоният ӯро бубинад. طبق روایت ها جایی که حادثه‌ای که به این زن رخ داده است این جای را آب‌های ویران شده می‌نامد که گویا در این دریا زن به داخل دریا در آمده و دیگر بیرون نبرآمده است. از این جانب میگویند که او شبانه از آب برآمده در کنار راه انتظار می‌شود. در یگان دهه یگان صورت سفیدگینی نه در گلدوزی‌ها و یا اینکه کنده‌کاری یا اینکه قالین بافی نگاه داشته نشده است. این یگان حکایه برای جلب سیاحان هم نیست. این یک حادثه‌ای که برای مردم پامیر است که در آنجا تا این جانب مردم زندگی میکنند و باور دارند به این حکایه. میگویند نه همه چیز را در این جهان شهر دادن ممکن است. اما یک چیز برای آنها روشن است. ای وی میترسند، وی را احترام میکنند و آنها نه تنها درباره او صحبت میکنند. بله دوستان، اگر شما یگان بار در نزد این کوه‌ها تنها مانید، در آنجا نه سویز است نه روشنایی، واقعا تاریک و خاموشی است. در خاطر دارید که مردم محلی یک قاعده دارند: پس از غروب آفتاب تنها به جایهایی که کهنه شدند تنها نگذرید و کسی را دیده از راهتان برگردید و به چشمانش نگاه نکنید. این برایتان خوب است. دوستانی عزیز، من شما را نمیدونم، به فکر شخصی من این حادثه ناممکن است و یا تخیل ایجادی می باشد. شما درباره همین یگان بار شنیده اید؟ پس در کامنتاری نویسید. ما به همین مانند موضوع دیگر داریم که هر دویش در تاجیکستان و یکی از در شهر باختر می باشد. دوستانی عزیز، دستگیری کانال ما را فراموش نکنید. ما برای شما بهترین حادثه ها را دسترس میکنیم و پیشنهاد شما میکنیم تا برنامه های دیگر در پناه خدا باشید.